салом алайкум дӯстон. Дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки ҷойи симкарта кор намекунад ё ин ки симкарта худаш кор намекунад. Бародаро, мо чӣ хел фаҳмем? Вақте ки пакет кор намекунад, ҳолатҳое мешавад ки аз ҷойи симкарта вайронад ё ки симкарта вайронад. Мо чӣ хел фаҳмем бародаро? Меню медирем, сини бар мерем, сетои плата файлда медирем, демгиш конфигурасияда медирем, кнопкаи кабутай боло кабутай бо клик мекунем, меҷиқемаш. Not dongle device. Вақте ки бародаро not dongle device ки гуфт, дар ҳамин ҳолат ё симкарта вайронад ё ки ҷойи симкарта вайронад. бародаро, ду сабаб мешавад. Вақте ки мо кнопкаи кабута ҷиқидем, not dongle device ки гуфт бародаро, дар ҳамин ҳолат ду сабаб мешавад. Ё ҷойи симкарта вайронад ё симкарта худаш. Барои инро фаҳмидан бародаро, мо чӣ кор мекунем? Барои инро фаҳмидан мо аввал симкартаи нав мезанем. Симкартаи нав мезанем, правека мекунем. Дар ҳолате ки кор кард, значит ҷойи симкарта созай, симкарта вайронад. Дар ҳолате ки заде кор накард, ҷойи симкарта мешавад ҳолатҳое ки ҷош кор намекунад, да ҷойи симкарта додем. Хулоса ин буд чӣ гуна фаҳмем симкарта кор намекунад ё ҷойи симкарта кор намекунад. Хулоса дар паноҳи Аллоҳ бошед.